Khan Muhammed Naimov. Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имрӯз аниқтараш рӯзи 1 феврал турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Мухаммад Наимов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари турктабор аз Австралия Каан Офли мешавад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачако қатӣ. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза. Ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чиқа гузаштем бачо? Созая? Таға чиқа рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Доха. Гап нест. Инак дӯстон, аллакай ин шом, яъне шоми 1 феврал дар Арабистони Саудӣ турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Исраил Адесаня ва Насруддин Имавов мешавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи шавқовар дар вазни миёна байни ду зарбазани дурахшон Шара Булет ва Майкл Пейдж хоҳад шуд. Ва аз ҳама асос барои мо мухлисони тоҷик ин муҳорибаи Мухаммад Наимов аст. Наимов дар ин турнир баромад мекунад ва панҷум муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад. рақиби ӯ бошад Каан Офли мешавад. Шаби гузашта ҳамаи иштирокчони ин турнир вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имрӯз онҳоро муҳориба дар октагон интизор аст. Дар ин турнир ҳамагӣ 11 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи Наимов зидди Офли шашум муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Чӣ гуна ки дӯстон дар боло қайд кардем, турнир аллакай ин шоми 1 феврал баргузор мегардад ва аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаи Мухаммад Наимов зидди Каан Офли тақрибан соати 19:20 ба вақти Москва ва 21:20 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ва соати чанд ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. Карди асосиро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. Ана карди пешакиро бошад телеканали Матч Боец нишон медиҳад. Ва дӯстон, аз ҳама беҳтаринаш ин телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ аст, ки мо дар он ҷо ҳамаи силкаҳои бепулро пешкаши шумо мекунем. Ҳамчунин силкаи Матч ТВ ва Матч Боецро. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ обуна шавед. Силкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар телеграм-канали мо аллакай аз 118 000 одам зиёд обуна шудааст. Шумо низ даромада обуна шавед. ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария ҳамин навор дастгирии худро ба Мухаммад Наимов нишон медиҳем. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.